ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, чӣ хеле ки аз навори гузашта медонем президенти Eagle FC Шамил Зауров оиди отказ кардани Фаридун Одилов аз муҳориба ва оиди ояндаи карьераи ӯ фикрҳои худро баён карда буд ва мо ба шумо гуфтем ки ҷавоби Фаридун ва дастаи ӯро интизор мешавем. Ва дӯстон, чанд соат пеш чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов оиди суханҳои Шамил Зауров ҷавоб дод ва ҳозир мо суханҳои ӯро пешкаши шумо мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. Ассалому алайкум ба ҳама. Чанд рӯз пеш ба ман интервюи Шамил Зауровро равон карданд ки дар он ӯ оиди лигаи Eagle FC гап мезанад. Ман ҳам мехоҳам дар ин бора гап занам ва воқеиятро шарҳ диҳам, чунки ин кор дар майдони интернет шуда буд ва мардум бояд дигар тарафи ин воқеаро донад. Ман мутаассифона рости гап каме дар ҳайратам вақте ки суханҳои лигаро шунидам. Шояд ки худи ӯ аз ҳамаи ин корҳо хабардор нест. Дар интервю гуфта шудааст ки ман чанд маротиба ин ё он корро кардагӣ нестам, аммо ман ягон маротиба аз ҷангҳо даст кашидагӣ нестам. Ягон маротиба ҷангҳо аз ҷониби ман қатъ шудагӣ нестанд. Ман 3 моҳ дар Москва тайёр шудам ва бо шарофати бародарҳоям лагери қиматбаҳо гузаштам. Ман аллакай дар вазн камкунӣ будам ва 10 рӯз пеш аз муҳориба турнирро барҳам доданд ва мо бодастони холӣ ба хона баргаштем. Лекин дар интервю гуфта шудааст ки мо ҳамаи хароҷотҳои ӯро пардохт кардем. Ба ман 50% гонорар доданд дар вақти қатъ шудани муҳориба бо Сантос. Сантос 8 килограмм вазни дигарро кам карда натавониста буд. Агар маблағро гӯё механдем ки ҳатто хароҷотҳои тамринҳои маро напӯшондааст. Оиди турнир дар моҳи май онҳо худашон ин корро аз дарун медонанд. Худи ӯ ҳамаи ин корҳоро гузаштааст. Як моҳи Рамазон тамрин намекунӣ ва баъди 2 ҳафта бояд ба муҳориба бароӣ ва муҳорибаи 5 раунда гузаронӣ. шумо худатон ин чизро чӣ гуна тасаввур мекунед? Ростӣ гап бисёр суханҳое гуфта шудааст ки ба воқеият рост нест. онҳо мегӯянд ки мо ӯро мефаҳмем. агар ки имкониятҳои пулкоркунӣ боша, мо ӯро сар медиҳем. Якум, баъди барҳам хӯрдани турнир рӯзи 1 апрел ман як муҳориба дар дигар ташкилот ёфтам. маро сар надоданд. Дуюм, пешниҳод бо қоидаҳои бокс зидди Миниев буд. ташкилоти Eagle FC розӣ нашуд. Сеюм, яке аз ташкилотҳои беҳтарини Русия ва на танҳо Русия бо ташкилоти Eagle FC ба алоқа баромаданд то ин ки барои ман муҳориба ташкил кунанд. аммо Eagle FC боз розӣ нашуд. лекин чӣ хеле ки ман мебинам, мегӯянд ки ман гунаҳгорам. муҳорибаҳо ин кори ман аст ва ба ғайр аз муҳорибаҳо ман ягон кор карда наметавонам. ҳамин ки чемпион шудам, ман дар як сол як маротиба бо маблағи хандаовар ҷангида истодам. муҳтарам лигаи Eagle FC, ман дар лигаи шумо 2 муҳориба гузарондагиам ва дар 2 муҳорибаи қатъшуда гуноҳи ман нест. ман тайёрам ки ҳамаи пулҳои калони коркардаи худро дар ҷангҳо дар ташкилоти шумо баргардонам, агар ки шумо маро аз шартнома озод кунем. ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов гуфта буд ки ягон касро нияти қапидан надорад. аммо ман ҷанговарам, солҳо рафта истоданд ва ман ҷавон намешам. ман бояд ҷанг кунам, пул кор карда оилаи худро нигоҳубин кунам. аз вақте ки чемпион шудам, дар 2 сол танҳо 2 маротиба ҷангидагиам. мо саломатии худро дар зал ва дар қафас мемонем ва илова бар ин дар як сол як маротиба барои копейка ҷангидан хоҳиш нест, навиштааст Одилов. дӯстон, чӣ хеле ки мебинем ҳар дуи тараф ҳар гуна суханҳо мегӯянд ва ман фикр мекунам ки аз ҳама кори хуб онҳо бояд аз пеш вохӯрда ҳамаи корро ҳал кунанд. шояд ки касе дар байн даромада ҳамаи корро ифлос карда истодааст. аммо дар ҳама ҳолат мо варзигарони худро дастгирӣ мекунем. ҳатман фикроятонро нависед дӯстон. то боздид хонободу сарбаланд бошед.